дуруд шунавандагони азиз, охирин таҳаввулоти Тоҷикистон ва ҷаҳонро дар нашри навбатии барномаи иттилоотии хабарҳои рӯз мустақиман рӯи мавҷи радиои Моҷир мешунавед. Имрӯз 11 июни 2020 сол аст. ва дар оғози барнома назаре мекунем ба вазъи гирифтории коронавируси COVID-19 дар Тоҷикистон тибқи иттилои Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон то ба ҳолати баъди зуҳри имрӯз 11 июни 2020 сол дар Ҷумҳурии Тоҷикистон шумораи умумии мубталоёни коронавирус 4834 нафарро ташкил медиҳад, ки аз ин шумора 71 ҳолати охираш дар як рӯзи гузашта сабт гардидааст. дар як рӯзи гузашта ҳамчунин марги як бемори гирифтори коронавирус дар ҷумҳурӣ ба қайд гирифта шудааст, ки шумораи умумии қурбониҳо ба 49 нафар расид. теъдоди одамоне ки аз давраи сарзадани эпидемия шифо ёфтаанд 3062 нафарро ташкил медиҳад. ҳоло бошад дар беморхонаҳои ҷумҳурӣ 887 бемор таҳти назорати табибон қарор доранд. дар идомаи мавзӯи коронавирус назаре низ ба вазъи Русия мекунем. дар Русия дар давоми як рӯзи охир тибқи маълумоти расмӣ 8799 ҳолати нави сирояти коронавируси навъи COVID-19 ошкор карда шудааст. аз замони сарзадани эпидемия зиёда аз ним миллион сироятёфта дар қайд гузошта шудаанд. дар як рӯзи охир 174 бемори гирифтори коронавирус дар Русия фавт карданд. дар умум дар Русия зиёда аз 6500 нафар аз оғози эпидемияи COVID-19 фавт кардаанд. тибқи маълумоти мақомоти Роспотребнадзор дар як рӯзи охир қариб 330 000 озмоишҳои лабораторӣ дар сартосари Русия гузаронида шудааст. тақрибан 322 000 нафари дигар таҳти назорати табибон қарор доранд. ҳоло бошад созмони ҷаҳонии беҳдошт сатҳи фавти нисбатан камтари беморони гирифтор аз коронавирусро дар Русия дар муқоиса ба дигар кишварҳо кам маънидод карда, маълумотҳои расмии мақомоти Русияро зери шубҳа бурдааст. дар вазорати корҳои хориҷии Русия пас аз он ки мақолаҳо дар матбуоти ғарбӣ дар доираи шумораи фавтидагони коронавирус дар Москва ва Санкт-Петербург нашр шуданд, нашрияҳои ғарбиро тахаллуфоти беасос ва тақаллуби ғайриоддии зидди русиягӣ унвон карданд. дар идомаи мавзӯи коронавирус ҳамчунин назаре ба вазъи Амрико мекунем. тибқи маълумоти охирини шумораи ҳолатҳои тасдиқшудаи сирояти коронавирус дар Штатҳои Муттаҳидаи Амрико аз марзи 2 миллион нафар гузашт. айолати Аризона рӯзи 10 июн шумораи рекордии беморони вируси COVID-19-ро сабт кард. авҷ пас аз рӯзи ёд буд вақте сабт шуд, ки дар ҷойҳои сайёҳӣ мардуми зиёде гашту гузор карданд. айолатҳои Техас, Флорида ва Каролинаи Шимолӣ, ки аввалин шуда чораҳои карантинро коҳиш дода буданд, инчунин аз нав шумораи рекордии нави вируси COVID-19-ро эълон карданд. мувофиқи маълумоти донишгоҳи Ҷон Хопкинс, шумораи сироятёфтагони COVID-19 дар Штатҳои Муттаҳидаи Амрико ба 2 миллиону 464 000 нафар расидааст ва дар маҷмӯъ дар ин кишвар тақрибан 113 000 нафар аз коронавирус фавт карданд, ки ин чоряки ҳамаи фавтҳои ба қайд гирифташуда аз COVID-19 дар ҷаҳон мебошад. ин маълумот як рӯз пас аз он расид, ки созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ хабар дод, ки Амрикои Лотини маркази нави ин беморӣ гардид, ки дар он беш аз 70 000 нафар қурбонии коронавирус гардиданд. дар Бразилия, ки дар он қариб 40 000 марги беморони гирифтор ба коронавирус ба қайд гирифта шудааст, дар 24 соати охир зиёда аз 1200 нафар ҷон бохтанд. бо вуҷуди афзоиш ёфтани шумораи фавт ва афзоиши бемориҳо, даҳҳо шаҳрҳои Бразилия аз 11 июн чораҳои маҳдудкунандаи давраи карантиниро коҳиш доданд. шумо охирин ва муҳимтарин таҳаввулоти Тоҷикистонро рӯи мавҷи радиои Моҷир мешунавед. бармегардем ба Тоҷикистон. барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид барои дастгирии хоҷагиҳои деҳқонии фермерӣ ва зотпарварӣ дар Тоҷикистон $9.2 миллион ҷудо мекунад. барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид ва Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати Ҷумҳурияи Тоҷикистон оид ба оғози лоиҳаи нав, ки ба ҷорӣ кардани усули ландшафтӣ барои баландбардоштани устувории тағйирёбии иқлим ба фермерони худ ва зотпарварони ҷумҳурӣ мувофиқа кардааст. иттилоъ додааст дафтари матбуоти ин созмон.
маблағҳо барои кӯмак ба деҳқонон ва зотарварони тоҷик аз фонди мутобиқатсозӣ ки ҷомеаҳои осебпазири кишварҳои рӯ ба тараққиро дастгирӣ мекунад ҷудо карда мешавад. мақомоти тоҷикистон тасмим доранд ки ба минтақаҳои ваҳдат, файзобод, варзоб, носири хусрав, қубодиён ва шаҳри туз лоиҳаи рушди зотпарвариро амалӣ созанд. илова ба афзоиши хатари саломатии ҷамъиятӣ вируси COVID-19, таъмини озуқаворӣ ва болоравии нархи озуқаворӣ халалдор мекунад ки чораҳои фавриро барои зиёд кардани истеҳсолоти ватанӣ бо истифодаи амалияҳои устувори экологӣ тақозо мекунад, гуфтанд намояндагони доимии барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид дар Ҷумҳурияи Тоҷикистон. лоиҳаи татбиқи равиши ландшафтӣ таҳти раҳбарии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати Ҷумҳурияи Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Агентии обу ҳавосанҷӣ, Вазорати энергетика ва захираҳои обии ҷумҳурӣ амалӣ карда мешаванд. шумо хабарҳои рӯзро мустақиман мешунавед. қисми якуми дарсҳои видеоӣ барои таълими фосилавии мактаббачагон дар телевизиони Баҳористон пахш карда шуданд. дар ин бора котиби матбуоти Вазорати Маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон Эҳсон Хушбахт ба расонаҳо хабар додааст. тавре гуфта мешавад, аллакай якчанд дарсҳо дар телевизиони кӯдакону наврасон Баҳористон пахш карда шуданд, ки вобаста ба мавзӯъ 15-20 дақиқаи тӯл мекашанд. дар ҳоли ҳозир 120 дарси фосилавӣ омодааст ва ин қадами аввал барои таҳияи барномаи дарозмуддат аст, ки тамоми синфҳои аз 1 то 11-ро дар бар мегирад. дарсҳо барои хонандагони синфҳои 5-11 омода карда шуданд, аммо ҳоло диққати асосӣ ба хонандагони синфҳои 9 ва 11 ки хатмкунандаанд ва бояд ба имтиҳонҳои дохилшавӣ хуб омода бошанд, равона карда шудааст. дарсҳо барои онҳо аз 11 фан: забони модарӣ, адабиёти тоҷик, алгебра, геометрия, таърих, ҷуғрофия, химиё, биология, забонҳои англисӣ, русӣ ва информатика гузаронида мешавад. барои хонандагони синфҳои ибтидоӣ ва инчунин кӯдакони синни соли то мактабӣ дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд филмҳои таълимӣ аниматсионӣ таҳия карда шуданд, ки онҳо дар телевизион низ намоиш дода мешаванд. илова намудааст Эҳсони Хушбахт. ин таҷрибаи аввалини мост ва мо итминон дорем, ки таҳсили фосилавӣ дар сатҳи таҳсилоти умумӣ тадриҷан такмил ёфта ба системаи муқаррарии таҳсилот ворид карда мешавад. дар ин росто таҷрибаи шарикони рушд ва дигар кишварҳо муҳим аст. вазорати маориф ва илми Ҷумҳурияи Тоҷикистон бо шарикони рушд, Иттиҳодияи Аврупо ва ЮНИСЕФ барои дастгирӣ ва маблағгузории ин иқдоми муҳим изҳори сипос мекунад, таъкид доштааст сухангӯи Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурияи Тоҷикистон Эҳсони Хушбахт. ёдовар мешавем, ки аз 27 апрел дар ҳама мактабҳо, кӯдакистонҳо, коллеҷҳо ва мактабҳои олии Тоҷикистон рухсатии муваққатӣ эълон карда шуд. аввал то 10 май ва сипас то 16 май таътил тамдид карда шуд. сипас Вазорати маориф ва илми ҷумҳурӣ изҳор дошт, ки ҷиҳати таълими хонандагон бо дарсҳои интернетӣ ё телевизионӣ мегузарад. имтиҳони дохилшавӣ барои довталабон ба мактабҳои олии Тоҷикистон бошад аз 1 июл оғоз шуда то 7 июл идома меёбад. ҳукумати Зимбабве овозаҳои табодулот дар ин кишварро рад кард. дар ин бора рӯзи 11 июн дар як изҳороти расмӣ ин ҳукумат хабар дода мешавад. овозаҳои табодулоти давлатӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шуданд, ки ба гуфтаи онҳо тарафдорони президенти собиқ Роберт Мугабе гӯё табодулотро ба нақша гирифтанд ва аз вазъ қонунӣ изҳори норозигӣ карданд. ҳукумати Зимбабве ин овозаҳоро, ки ҳадафи паҳнкунандагонаш вайрон кардани сохти конститутсионии давлат, пас задани имиҷи президенти кунунӣ ва эҷоди бесарусомонӣ дар кишвар аст, рад мекунад, гуфта мешавад дар изҳороти расмии ҳукумати Зимбабве. ёдовар мешавем, ки моҳи ноябри соли 2017 дар Зимбабве табодулот рух дод, ки он ба ҳукмронии тӯлонии президенти собиқ Роберт Мугабе хотима бахшид. Эмерсон Мнангагва, президенти навгарди ҳоло давраи аввали президентии худро дар ин кишвари фақиртарини қораи Африқо пеш бурда истодааст.
در طول 10 دقیقه شما مهمترین تفصیلات آخر روز را روی موج رادیوی مهاجر شنیدید. سلامت باشید. برنامه‌های دیگری ما جریان دارند.